салом дӯстон бародарон ва мардуми мухтори кӯҳистони бадахшон. мо иншоалло ки дар бартонем. Худованд қувватон бута. Худованд аввал ҳамамона нигоҳбон боша аз ин офатҳои охири замон. ай офатҳое ки дар сари қадар мусулмонон омадааст, қадар бародарои мо омадааст, хай дидестем ҳамо ин зиндагӣ худаш ҳамияй худованд нигоҳбонмон боша. мега ку ай тӯҳмати ногабон, ай балои охири замон, ай марги мафоҷот, худо нигаҳбон. такя ба парвардигор мекунем. ҳамхизматон Рӯзадоров, Саодатшоев, ҳамкурсон, бисёр устодон, ҳамаш ҳамин мухтори кӯҳистони бадахшон, иқадар бародарое ки ма дорам дар ҳама ҷо мега 5-5 нест. 5-5 нест. Марду номард аст. ай ҷавонмардое ки ма мешиносам, ай Помир, ай Рӯшон, ай Рашту, ҳамин ай вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ҳар як ҷавонмардое ки ма мешиносам мардак амиқа мешавад. хай ҳамдардӣ моро қабул кунед. худованди бузург ниёбонмон бошад. дар таги барфу яху тарма ин кори осон нест, кори саҳлу шӯхиам нест. ба худо қасам, агар дар Тоҷикистон мешудам рост мерафтам. бовар кунед. ҳам як хабартон мегирифтам, ҳам як дидан хуб буд, мерафтам. лекин хай ки мо ҳозир айни ҳол дар Москва ҳузур дорем, бародарои азиз. бовар кунед, ман нав омадам дидам ки мақсад ки дар омадам ютуб дидам ки ам хеле гапу хабар мо рости гап дар раҳ будем тӯли чанд рӯз. хеле гапу хабар навози на хестам дар ин рӯзи ҷумъа. фақат худоро дуо мекунем, худоро зоро мекунем бародарои азиз. чӣ гуфтем? худоро зоро мекунем ки худованди бузург нигоҳбонмон боша. дар ин рӯзи саҳӣ, дар ин рӯзи ҷумъа худованди бузург ҳамаи моро нигоҳбон боша, ҳама мусулмононро нигоҳбон боша. поку парвардигоро дар паноҳи исмати худ нигоҳбон бош. аллоҳумма ғфирли ва ли волидайя вал устози вал ҷамиъил муъминат вал муслимин вал муслимат бирахматика я арҳамар раҳимин. аллоҳу акбар. худованди бузург нигоҳбони ҳамамон. ҳамдардӣ маро як бори дигар қабул кунед. ҳамхизматҳо, ҳамкурсҳо, бародарои қадрдони ман. худованд нигоҳбонтон.